Тамошобинони азиз, чӣ хеле ки дар ёд доред, дар нашрҳои гузаштаи барномаи мо амрикоиёро дар фермо нишон дода будем. Айни замон бошад, мо амрикоиёро дар бозор нишон медиҳем. Худи ҳозир мо ду меҳмон дорем аз Вашингтон, сафир, меҳмони воломақом Доналд Лу ва ҳамзамон меҳмони воломақоми дигари мо аз Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Анҷела Каур мебошад. Салом алайкум. Алайкум ассалом. Доналд, салом. Анҷела, салом. Бисёр хуб. ин тарбузое ки меҳмонони мо гирифтон оварданд дар ноҳияи шаҳри Туз парвариш шудааст ва бо дастгирии агентии USAID. Пеш аз оне ки мо ин тарбузҳоро ба дигар нафарон тақсим кунем чашанд, сараввал бояд ки худамон чашем. Мирзо Алим деҳқоне ки ин тарбузро парвариш кардаанд. Beautiful. Бисёр хушбаза. Бомаза. Мевагида биё. Мевагида биё. Мевагида биё. Анҷела бисёрам хонуми боҷурат ва боқувват аст дар ҳақиқат. мевоҳо дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ парвариш шудаанд. Дарахтош аз Калифорния омадаганд. беҳад мевоҳои хушсифат. ҳар куҷо ки барем мустаҳкаман расвон ошида мебарем борта. Қулфинаи ёвонӣ, тухмии амрикоӣ бисёрам хуб. биёед месанҷем. беҳтарин дехон меҳнат када хизмат када рама дехон ба беҳтарин. Завдулу худи шафтулу барин. бале имрӯз ҳама чӣ болаззат аст, ҳама чӣ олӣ аст. ما بار اول امیر سال 1918 امیر نیهالش امریکا آوردن اگه تا حال ما همه رو پرورش کردیم 30 ساتیق داریم чандтон мес میشه 2 تن 3 تن میشه мо бо оилаи Кёртисҳо рафта будем ба ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ва дар он ҷо аз ҳамин навъи, яъне сорти калифорниягии олу ки дар он ноҳия парвариш шуда буд, якҷоя чиндем, истеъмол кардем ва худи ҳозир мо дида истодаем ки ҳамин навъи олу ба бозори шаҳри Душанбе оварда шудааст ва ҳама мо якҷоя месанҷем. мақсад ки мо раҳмати калон мегӯем ки ба юсай ки моро дастгирӣ мекунанд, моро ёрдам мекунанд, айхичу агрономошу меён нишон метиҳанд, парвариша нишон метиҳанд, доруша ҳамаша чӣ хел кардан айваёи хушрӯ мо ёд гирифтем. ин ороишоти зебое ки бо мевоҳо мебинед, ин ҳамаи он мевоҳое ҳастанд ки бо дастгирии USAID дар минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон парвариш ёфтаанд ва нави тухмӣ қариб ки ҳамаи мевоҳо аз Амрико ва Аврупо мебошанд. 2-3-4 бинӯяд бо лаззат, ширин, сурх. ман аҳсан мегӯям барои шумо, воқеан ҳам меҳнат мекунед. тарбуз хело ба маззаи бародар, хело ширин аст. Очень вкусно. I'm so impressed by how well the farmers are able to produce such beautiful fruits and vegetables, and excited that the city of Dushanbe wants to buy them. And they're delicious, and the tarbouz especially was delicious. So I love that these fruits have no chemicals, no preservatives. These are just natural fruits, and you can taste it in every bite. It's fantastic. The most wonderful fruits in the world, and they're grown right here. They're not brought from some other country. They're grown right here in Tajikistan. бомазза! дӯстони азиз, ин буд нашри махсуси мо бо меҳмонони воломақоми мо Доналд Лу ва Анҷела Каур. мо акнун мегӯем барои ҳамаи шумо хайр. акнун мевоҳро метавонед ки гиреду тақсим кунеду хӯред. сипос.